ассалому алейкум духтарако созен назен боз ҳам пеши апай шаҳноза омадем нигоҳ кунен халатои фасон двойкачо киртои хушрӯ ҳамаи читон овардагиян бози якта ба якта боло пушако якта ба якта ҳамаша бо дар рафти навор ма шумода нишон метиҳам боварӣ дорум ки маҳқултон мешава нигоҳ кунен чи хе двойкачои хушрӯ инами двойкора бисёриҳо интизор буданд марамад ҳамаи цветош омадай духтарако омада буден наёфта буден биёен ҳама намудуш омадагиай метонен омада харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор чандум дарвозаен байни ҳафтуму ҳаштум дарвоза духтаро нуҳум қатор. Духтаракои хушрӯ ина двойкоҳои заказноитон дар ҷои Шаҳноза омадак марҳамат. Ассалом чанд сумайно? Ино 200 будан, аксия кати 170 будан. Ина аксияши духтаро 200 сомоноҳо 170 сомон ира светкоша бинен ҳамқа хушрӯчаянки ира бинен двойкачои беҳтарин материалошда гап нест бинен қариб 4 расветкаи хушрӯ марамат хаки цвет шоколаднови ина савз дора баъд сиё дора беҳад фасон капишон дора кай шушта мепушен ҳичи намешава марамат метавонен нависеншона рақамошон ҳаст дар рӯи экран ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза нуҳум қатор. Двойкара диден духтарако хушрӯгиша 150 сомон дар ҷои Шаҳноза марҳамат ина чанд тара светкаш омадагиай нархошон 150 сомони двойкачои фасони бамбук марамат каседа дар кораи духтаро маҳқултон мешава аз наздик биёен бо бинен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро марҳамат ҳафтум дарвоза нуҳум қатор ҷои Шаҳноза нигоҳ кунен чиха хушрӯ двойкачада гап нест духтаро бинависен дастафкатон мекунанд. Ана платячаи хушрӯ омадай духтарако дар ҷои Шаҳноза нигоҳ кунен чихе фасоная платя осинакошон гил дора ку ҳози бисёриҳо аз анами намудо кофтестиян марҳамат бори нав омадай 150 сомона аксия кати 150 сомонӣ баъд медонен ана ин намуд материал омадай анами намуд кирта омадай қа хушрӯ ин материалошон чӣ қа сабукакан маични хебе диден материалош чихе хушрӯай духтаро расветкошам расветкои беҳад фасонак марамат каседа дар кораи духтаро 150 сомон киртои сабукаки хушрӯ. Бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза нуҳум қатор ҷои Шаҳноза гӯя нишонтон метиҳам. Тарако киртои бамбук омадай дар ҷои Шаҳноза нигоҳ кунен бисёриҳо пурсида буданд аз ин навор доштем мо тамом шудагӣ буд ина бо овардиян боз ҳам аксия кардан 170 сомона 200 буд удаф ҳози бори навдай аксиякати 170 сомон успед кунен фисташкови цвет ҳастай сиёҳ ҳаст вана дига цветош ҳасту бинен чиха хушрӯча ҳамаи ҳамин бамбукора 170 сомон кардагиян успед кунен духтарако нависен дастафкатон мекунанд агар ки худтон омада натонистен нависен дастафкатон мекунанд нигоҳ кунен инаи чандай 300 буд аксия кати 250 сомон ина намудуш 300 буд аксияда 250 сомон шудагиай материалш хушрӯ некем иша мана марамат дар кортон боша биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза нуҳум қатор ҷои Шаҳноза гӯя нишонтон метиҳанд иҷада ба киртои нихели ваям дорана ино чандиян королевский мрамор 150 сомон ина кирта 150 сомонӣ ҳамаи цветош ҳастай духтаро диден расветка дар кортон боша биёен ина бинен чиха хушрӯ аи ваятон чандан ангорко 130 сомон ана ангорка 130 сомон ишчи 160 сомон хулоса ҳамаи борошон хушрӯ арзон биёем духтарако халатакои хушрӯ тон овардиян духтаро марҳамат успед кунен биёен нигоҳ кунен 150 сомон Шаҳноза шумода халатои аҷоибод овардай чанд тара светка дора 150 сомонӣ мана сиёҳуш ҳастай сабзуш ҳаст бардовуш ҳаст ба инаи хушрӯ и чанд сумай ва ишам 150 ира бинен духтарои қа хушрӯай 150 сомон марама дар кортон боша ҳатман омада аз наздик бинен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза нуҳум қатор ҷои Шаҳноза
халатҳои фасон дар ҷои шаҳноза духтаро нигоҳ кунен балшимер кан ҳамқа фасона кан духтаро бо нархшона намеген ина барои модаротон мегирен барои худтон мегирен роҳат бовар мекунен нархшон 120 сомон ая 120 сомон ина қисми болоям боло будагиош бо почаҳошон катя 120 сомон ана баъд аслиҳо ҳаст чанда ҳамин аслиҳош боша 150 дига ҳамаш 120 сомонӣ халатҳои хушрӯ ино дарози балишмер кан хичон тоқаян ай инош боша бурукош катя беҳад хушрӯ бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои шаҳноза духтаро марамад биёен ай пеш бинен борошона бор бисёр овардагиан навай бор омадагиан духтаро маҳқултон мешава борои новинкашон ҳози амҷа духтаро ду намуд воикатон нишон метем дар ҷои шаҳноза нигоҳ кунен инами 200 сомонае кадомишна капишон дора кайку духтаро 200 сомонае кирташа бинен чихе хушрӯчай ана ин намудуш боша ин намуд боло пушкати 170 сомон кирта остин дарозаи хушрӯвай боло пушакошам ҳардушам фасонан 170 сомонаш ин моделшай 200 сомонаш мана ин моделш марама дар кортон боша ана намуд двойка биёен пеши шаҳноза бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ва ира бинен духтаро ванклифтои фасон арзон шидай дар ҷои шаҳноза марама дуспет кунен бинен 200 сомон кардагиан хушрӯгиша бинен охи размеро ҳастай марама дуспет кунен 200 сомонӣ омада натонен нависен доставкатон мекунан ҳамаш сангча ая ира бинен чихо хушрӯ сангчадор сангои Сваровски тоза шишагӣ нигоҳ кунен ванклифта 200 сомон кардагиан тигровиёра чи 150 ва ира бинен 150 сомон акция боло пушан диден ин ёям 150 сомонан ёш чи 170 сомон ёш 170 сомон ёям ха хушрӯан датана аҷоибот духтаро биёен ай пеш бо бинен бозори Корвон тарафи Тило бозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои шаҳноза духтаро беҳтарин интихоб ҳози бори нав овардагай бовар кунен борош хушрӯ арзон ман авор гирифта будам ина халатҳои арзон доштан духтаро даётон боша ина бо овардагиан ҳам кирта ҳам халат успет кунен биёен омада натонен рақамош ҳаст бинависен дар авакак доставкатон мекунан